Тамошобиноиро бинен ҳами қакртои хушрӯ бардагая пай назокат ина каседа дар корай акция сар додагиян анам қакртои фасон 140 сомона тиграко тигрои хушрӯра диден ҳам материалшон фасонай ҳам духчон ира бинен хушрӯчай материалшон итальянкая марамад ина каседа дар корай гулои фасони бад дора размеро ҳамаш ҳастай интихоб кунен дараба как доставкатон кунан ҳамин модел бад беҳад зебандаи хушрӯ местатанада бозори Корвон тарафи Тилло бозор марамад биёен духтаро ҳаштум дарвоза байни 7-8 мешава наҳум қатор ҷоя пай назокат инчунин нигоҳ кунен ино 140 сомон шудагиай ана ин тараф боша бо 120 сомона ана ин тараф нигоҳ кунен чихе киртои хушрӯай 120 сомон фасони киртора бинен охи духтаро акция шидай нигоҳ кунен ишаишда хушрӯ акция шидай медонен нархошон 120 сомон шудагай бовар мекунен ҳамха арзон кардагиян ина каседа дар кораи духтарако ҳатман пеша пай назокат биён инош бо двойкаян двойко чандан двойкаям 120 двойкаи итальянка қадш дароз брукшкушоҷи хушрӯ марҳамат иям 120 сомон марамад духтарако успед кунен охи киртора бинен ҳамаи ҳами 120 сомони шидагай паплинакои оригиналан доинган итальянкаян ки шушта мепушани чина мешава марамад 120 сомон размеро бошад ҳамаш ҳаст бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза наҳум қатор ҷоя пай назокат рақамошон ҳаст агар наборда хушрӯ надида бошен ку духтаро бинависен расмоша мепартояндтона тамошо карда интихоб кунен ҳар рӯз новинка омадестай духтарако нигоҳ кунен бо новинкаи фасон омадай дар ҷоя пай назокат хостум шумода навор гирам беҳад фасонакай материалошон белмандо ина аднатони касе мепурсид ҳам ин модел ҳастай ҳам ана ин модел акция рафтестай духтарако ҳамино 180-250 сомонаян акция рафтестай 130 сомона 130 сомон кардагиян ҳамагӣ марҳамат бад анаи двойкачиошам биненда чихе хушрӯвай ина марамад духтарако сезони двойкои сабука ки паплини омадагиай ҳам ҳарираш ҳастай ҳам паплинаш ҳастай кадомеша мегирен инаи рубашкагиша бинен чихе хушрӯ бад анаи модело ҳаст ҳаминакора ҳамаша 130 сомон кардагиян беҳад арзонай духтаро инам каседа дар кор боша ҳатман духчаозиш нишонтон бутим ҳатман пеша пай назокат биёен духтаро бурд мекунен мана духтаги тайёрак сабукак хушрӯвак ҳамагӣ 130 сомон ана ин белмандоштаку гап нест духтаро аҷоибот хушрӯвайра бинен пӯшча бинен духча бинен охи чихе хушрӯчай мана ҳамагӣ 130 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза наҳум қатор ва духтаро ира бинен ҳам қахушрани двойко акция рафтестай аз акция қафо намонен 80 сомон шудагай бовар мекунен ягон ҷудаии нарх нест лекин ина пай назокат барои шумо 80 сомон кардагай двойкачара ки аҷоибот фасонай ина ду рангаш аз я ранги дигашам нишонтон метиҳам марамад духтарако биёен бо айпеш биненда маҳқултон мешава ҳам материалш фасонай ҳам размерош ҳастай ҳам брукош хушрӯвай бозори Корвон тарафи Тилло бозор марамад биёен духтаро байни 7-ум ва 8-ум дарвоза наҳум қатор ҷоя пай назокат духтаро як боракак биненда либосошона иҷода киртои хушрӯ доранд инами дуюм рияд киртора чанди каден 120 сомон ина нигоҳ кунен киртоошон чихе фасонакай марҳамат ина намудора диден чихе хушрӯвай ҳаминошам 120 сомон аксияи грандиозный гӯем рафтестай марҳамат успед кунен биёен инаи болопӯшакора диден чихе хушрӯвай иям 120 сомон ина стилиш аҷоиб фасона ира меша болопӯш барин пӯшен мешавай хича тоқа кирта барин пӯшен хушрӯвай модели дубайай духтаро нархку арзонай бо ина хитон биёен муқоиса кунен бинен баъд харидорӣ кунен баъд ина нигоҳ кунен духтарако инаи двойкошам новинкай ино 130 сомона 120 сомон мана двойкачиора диден 120 сомоне марҳамат нархо арзонай духтаро барости ина рақамошонам мемонам касе ки омада наметона апай назокат да худашда бинависен шумода доставка мекунан боз ҳам новинка духтарако анамихе двойкачои фасони итальянка нигоҳ кунен чихе хушрӯяй гулча майда брукуш сиёҳи кушоти фасон духтагиай нархаш бошад беҳтарин
20 120 сомон марама духтаро шута мепушен аҷоиб варианти хушрӯвай размеро ҳастай ана игилчам аст нигоҳ кунед игилчам чихе хушрӯчай ишам 120 сомон баъд инҷада инчунин анам хелва ё ҳаст сангчадоро ҳаминошам 120 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат биёен духтаро тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷоя пай назокат духтаракое ки омада наметунен ку занҳои азиз духтаракои азиз омада наметунен бинависен апай назокат доставкаам доранд доставкатон мекунанд хушрӯай борошон духтаро арзонай борошон ина марҳамат бори арзон дар кортон бошад пеши апай назокат омада як боракак боракошона тамошо кунен эҷада поҷомаҳои арзон доранд 25-30 сомон хулоса нависен бо расмошона мепартояндтона тамошо кунен духтарако боз ҳам двойка омадай двойкачаи фасони паплинаки остиндор урӯз навор гирифтем нарасида буд духтаро рости ина марҳамат размерош качи апай назокат ҳама намуча овардагай успед кунен идоф бисёр омадагай бор марҳамат чанд гули хушрӯ овардиян нархошон боша 60 сомонай кирта почаи паплин сабукаки хушрӯ хоҳиш карда будем духтаро ина ман бе остиноша навор гирифта будам остиндор гуфтен ина остиндорош ҳама намуду 60 размеро то 60 ҳаст марҳамат апай назокатда нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор марҳамат иша 18 хушрӯ баъд медонен чи остин калтоошам ҳаст духтаро мана 50 сомонан ино диден и гилоша бинен охи чихе хушрӯвай ира нигоҳ кунен гилакош аҷоибо таи тигракоша бинен чихе фасонак сабукакан кирта почаи сабукаки духтагӣ бовар мекунен 50 сомон ма аллакай чанд бор шидам биёра навор мегирам ҳар дафъа бо гулои нав ба нав омадестай ҳар дафъа духтои фасон омадестай марҳамат инаи моделакош бо навай диден духтуш иям ҳама хел 50 сомон иша 18 хушрӯвай иша 18 хушрӯ ҳамаш 50 сомонӣ ина манекенда бинен чихе хушрӯ меиста 50 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат баъд инчунин нигоҳ кунен апай назокат анака киртои фасонам дора двойкои хушрӯам дора ини двойко чанданд 120 сомон ира бинен 120 сомоне двойка инаи тиграк чи инаи брукшкача духтаро 120 сомон иёш ҳамаш 120 сомон яна 120 сомон иҷада бо киртои тоҷикӣ хеле дарозам ҳастай духтаро марҳамат дарозакошам дар кор боша киртапочаан чанд сомон баё 100 сомон духтаро агар наворда хушрӯ надиста бошен ку рақамошон аст нависен апай назокат расмоша мепартоятона